салом алайкум дӯстои азиз, курси имрӯза аз Сбербанк ба картаи амонатбанк сум равонкунӣ 125 сомону 90 дирҳам мегзарад. Из хата 1000 рубл 125 сомон. Аз худи Сбербанк ба картаи Орионбонк сум равонкунӣ 125 сомон мегзарад. Аз худи Сбербанк ба картаи Душанбеситӣ сум равонкунӣ 125 сомон мегзарад. Хумо 1000 рубл 125 сомону 70 дирҳам. Коммерсбанк 1000 рубл 125 сомон. Алифбанк 1000 рубл 125 сомону 90 дирҳам. Спитаменбанк 1000 рубл 125 сомон, $100 1082 сомон, €100 1175 сомон. Бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. Мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. Барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам нависед. фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. Мо ҳам ҳаракат карда боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем.